салом дӯстони азиз, хуш омадед. мо дар ин ҷо мехоҳем имрӯз картофел фри тайёр кунем. мутаассифона як пара доштем, иқа мондем кор накард ки дадкадак мона. хуш омадед ҳама каса, марҳамат. созен хубе нама каса. ҳозир дар иҷа сар мекунем, хай дар пилтаҷон мекунем. қапидум лайка раҳмат додар. ҷа картофел фри мекунем, насиб боша. дӯстои азиз, ма картошка пуст кардагим, ҷа реза мекунам. ва алайкум басалом, хуш омадӣ беҳрӯз додар. сози хуби пешравӣ аст, нест? чӣ хабаро? раҳмат барои лайк. хуш омадед ҳама каса. дар иҷа ҳозир як ҷоя картофел фри кати гӯшти мурғ ранги KFC тайёр мекунем. ҳалолак хеле реза мекунем якум, баъд бирён мекунем. акун напурс, картошка ҳамин рӯз 5 сум шидаи 5 сум. акбо қишлоқҳода арзон буда, гизи шаҳрда вообще 5 сомон. бо картошкаи ин вақто намедонам чӣ хел картошкае ки дурунаш ҳамаш фиолетовия ё ки безеб шидагия. ёздаҳ мурғ гирефт. ай мо меоянд мегирезанд. хеле мурғҳо да аҳамият натедодар. агар аҳамият битем пир мешем ябора. ба ин канал шикоидагиёмон ба ин гирехтановшон. ва алайкум басалом, оила дар Москав, хуш омадӣ хоҳар. ҳозир ма тез мекунам. ма просто ак шуморо як хуш омадед бикунам, ба ма тез сар мекунам. одамо биёянд, мегӯм як ҷоя ҳаракат кунед, ёрдам кунед, ба ма тез бикунам. дастгири шумо ҳами ёрдами шумое ки лайк ҳамонед, иҷа суҳбат кардан бигиред, нигоҳ тез карданам. намедонам чӣ хел кунем ки нагирезанд. хуш омадӣ отиҷон. зайнаб. ва алайкум зайнаб. якдигарро дастгирӣ кунем. ҳозир амҷо картофел фри мекунем. ва алайкум вассалом нозиҷӯ. гирифтум лайка. навигариё модами ки баҳор шуда уже берун. салом, хуш омадӣ меҳри модар. ҳамиҷа мести картофел фри мехӯрӣ ё ки бо мегирезӣ? ҳар ҷо рафта омада хабар гирифта мегирӣ. раҳмат барои дастгириётон дӯстои азиз. як пара доштем картофел фри кунак, нав мондем сухтай. хай ки дар пилта мекунем да. иҷа баҳор шуда, уже берун мебурӣ, ҳавои баҳор мезана. ҳаво гуфтум ҳар дафъа хона мекардем эфир биёед дафъа кухни кунем. ин дафъа кухни кардестем на эфирмона. хай хел ки боша меша.
майлаш хоҳарҷон, тов хӯрдаам биги, як гудакоту чӣ када бо тов хӯрда омадаам биги. ҳоли ҳаминҷои ҳоли гаранти наметии модари тоҷи хай меша. сар кард. язнат сар кард модари тоҷик. ҳамин дардои дилша дар худат мега. иҷода мо картофел фри пухтастем. картофел фри қатъи гӯшти мурғ ранги кефси каданем. мутаассифона аппарати картофел фри кунак нав мондем, иқам исусу кадем, кор накард, ахсиша гирифт. гуфтем хай накунем, бё дар плита мекунем. абдулло мега ҳама каса ба канали акатон меҳмонӣ биёед. иҷоли комментариёра духтари ма мехона якта якта баланд. ма иҷо тез кунам ки иҷода як ду одам гӯшна буда тез биги гуфтастиян. нашикастам, як бор мондам ток задма, як бор дига мондам кор накард. марҳамат дӯстои азиз, якдигарта дастгирӣ кунед. савол боша навистан мегиред. барои ҳамун камтар дер кардем, мо саатои 4 сар мекунем. иқаваи исус кадем гапмона нагирифт. зайнаб хоҳар агар каналш пойдонӣ боши якум як нозиҷу дафъи пешина гуфти ки торти медовик бикун. медовик кадем, бекор нашидӣ, наомадӣ торти медовик мона надидӣ. як бор дига ҳама каса хуш омадед. марҳамат лайка монед. ман қариб картишкамаро реза кардам, филтра дар бигиронам, руған ҷӯш шавад.
دفعه او قیمتاش بخره کارتوفل فریک نکرد خیلی نمیشه. تجربه سلام و علیکم با سلام. یکم خواهر جان چیکر پادپیس چیک جمع کو بشه 1000 پادپیس چیک با ویدیو پاتوفتن سر تست ساعتات جمع کو با یوتیوب 1 ساعت وقت میداده که 1 سال وقت میداده که چیکنی بود کنی با بود نکنی با او دلیل میکده ساعتات Чекай, каналайки ме подписаться к ну. Сразу телефон мода повызгарани. Ина реклама дорош шавҳари ма марҳамат подписаться кунед. Не, картофел фри мекунем, картофел фри. Не хел бирён мекунем, қоқак мекунем, мехӯрем. ва алейкум ба салом, хуш омади маъруф додар. Сози хубӣ, саломати соз пешравӣ ҳаст дар канал. аёдум буромадай. Ина гӯшти мурғам реза кунем охи. گوشت مرغ دوستای عزیز ریزه میکنیم. میبینی خیلی بین شکل بازی من نشون بدیم. اینه به این شکل ریزه میکنیم. اگر دیده است باشید اینه مرحمت. اینه کانال فراتیوی کانال بخشمای دستگیری کنید. پگه یا پگه دیگه افیر میکنن مرحمت کرده بیایید. پگه حتما در کانالشون 100 برگ سیومکا کردگم ویدیوی نو میبرویم. اوه اپای زیزه خوش آمدی. و علیکم و سلام رحمت. اینجا آدم بسیار اومدن. من همیه ندادم. خوش آمدید همه کسا. ما همه تا کلوج بتیم اینجا. و علیکم و سلام. خوش آمدی زکیه. شهربانو حسنوف. شما از کجا؟ ما ای تاجیکستان. ای دوشنبه. بهروز جان دولت و حیاتی تلخ. و علیکم و سلام. خوش آمدید. معروف وای اکای فراتیویت شوهر مایهازی میشه حتما. شما دا شیدگی های به فکران. راستی رسونکی رحمت برای 14 لایک. آیا پای ساموسا کنون آمده مرحمت.
канали навтоне фаҳмо канали навтон боша. Гарм ТВ салом бабушки. Ва алейкум ба салом. Хуш омадед додар. Апай зезаи нағзи хуби кору боро тинҷ заказ амҷо олино одаморо я эълон кунам заказ кунам. Ва алейкум ба салом. Хуш омадед додар Расул. раҳмат барои лайк. дӯстои азиз, ина янем хеле реза кардум. Ина иҷада и оби шир гармай. Ира намак накардам, озем хеле медозум. дохтум ина дурожай. Камтарак дурож мендозум. анами хел мемонамша меиста то картошка пухтана. баъд ози бо далши мекунам, бо мебинем чӣ гап мешаи. админка баъди картошка фрира хӯрдан чанд доруи дигар метишона барои ҳал кардан. апай зезе аку худу дорора рои кушона. апай зезе ма дору надорум охе худу рои кардан бишона. эълон ку ҷои аптекта адресои аптекта рои ку. хуш омадед дӯстони азиз. як бори дигар ай касеро нахондум бахшиш. додар Расули рӯз картофел фри мехӯрем. насиб боша. якдигарта дастгирӣ кунед. зезаи картошко ранги самбусаи худ нестанд. спорт оламӣ ассалому алайкум. спорт оламида салом. алайкум салом. хушкелабсиз. дӯстои азиз лайкои болоро силкои болоро тоза кунед. насиб боша картофел фри қатъи чӣ мекунем, курицара как KFC мекунем. насиб боша дар насиб боша ҳозир амҷо тайёр мекунем. агар интернет ки дард накуна намбура иншолло ки бо то охира якҷоя мебинем, нишон метемтон. не хеле ма ира видеоша кардагиём. мо як пара доштем ва мутаассифона нав пешаи эфир кор накард, дуруға кард, бахилӣ кард. зезе мега модари дурӯғгӯ ма дар Краснодар заминети шидагиам. вай фри мехӯрем. дастапоткиё ҷону маълумай охе. беҳрӯз давлатов бечора бетақдир будааст язна нозӣ. ёд гир ки оянда духтарта ёд метӣ бахштомана. балҷувон
وعلیکم با سلام، خوش اومدی اپا جان. آه اینجا خورده نکای، بیا اینجا بیست، آزی میخریم. همه کسا یک دیگر تا دستگیری میکنیم. دوستای عزیز، майли додар расу ба фикрам ай премьера таймо дер тамом шуда. ай шумо тамом шуд биёед, майлаш ай мо тамом шуд, пештарак мерам, лайк мемонам. насиб. руғанмон гарм шуда, медузем. зезе мега мардум биёед торт кадеста мехӯред, мекем баъди торт я ҳафта ҳичи намехӯред. ина соз будай барои ғарибо. мехӯред я ҳафта кор мекунед фақат. беҳрӯз яке дастмон рафт, тура блокировка када, яъне духтарам яке дасташ рафта нечаина бахшиш. бо қаҳр накунед. хуш омадед дӯстони азиз, як бори дига ҳама каса. модари тоҷик мега зезеҷон қаламахарӣ биё некем дорута бигӣ. ман дар конкурс иштирок кардам, агар на бурум бо ай ҳаматон отписатсия мекунам. хай ай ма отписатсия накохи зезе. алло закия чокат часпидестай интернет мо. хуш омадӣ хоҳарҷон. марҳамат дӯстони азиз, раҳмат ки моро дастгирӣ мекунед. якам часпид бахшиш хай тоҷикистонай. ваалейкум бассалом дарвеш тағо, хуш омадед. созат хубат пешравӣ ҳаст. гандум ҷӯшактона бо накадем. қишлоқ бурем ба мекунем дарвеш тағо гандум ҷӯшака дар таги алов. насиб боша. таваллуди ма 94. раҳмат барои лайк. хуш омадед дӯстони азиз. насиб боша картофел фри мекунем. марҳамат дӯстотона файро кунед, якҷоя мешинем картофел фри мехӯрем. ҳамин ма фақат я душманак дорум да омада я заҳша мечакона мера.
یا دیز مونده رفته کی باش امو میگه زکیه خواهر ما خوش آمده دوستان عزیز یک بار دیگر درویش تقا نصیب باشه آخه وقتی گندم جوشک بهار ده نصیب باشه قشلاق رفتیم میکنیم انشالله که میخریم یاسومن 23 лайк салом апаҷон созен хубен кӯдако созан шукронаи аллоҳ мо хубем раҳмат барои лайк шумо созед хубе ина дарвеша дастгирӣ кунед иншолло ки аку мо да чимо нависта будем амара тайёр када будем барои аму хай да пилтам боша кадестем кадом арӯз шайда ваалайкум салом кал мега берӯз шукронаи аллоҳ раҳмат созе мега ёсман рисуем микрасим 26 лайк ассалому алайкум созен ҳама каса ваалайкум ба салом хуш омади рисуем апаи рисуем раҳмат барои лайк шукронаи худо мо созем шумо созен хубен кӯдако созан пешравиё чӣ хел садоқат пазанда салом подписчик кам кати эфир мешидаи чӣ ваалайкум ба салом меша подписчику дутам боша эфир када меша дил куни ама чӣ меша садоқат ҳозир дамия картофел фри мекунем ки ая парада хушрӯ меояд фақат сабр кадан дар кор меша иҷада 27 лайк раҳмат дарвеш тағо соз алҳамдулилло раҳмат рисуем мега худо ҳамавақт соз бошед апаҷон дӯстои азиз силкои болоро кам кам удалид мекунем поён нон дам мегирем красавчик салом ваалайкум ба салом красавчик охи удафно омадида красавчик ҳама кулӯш дорина шумо дам кулӯш доду марҳамат якдигарта дастгирӣ кунед аку 1000 та боша хоҳар худаш ютуб метия эфир када меша ихали ба программа скачат мекунӣ мешава эфир када ина беҳрӯз мега мада бишед ма дувайной мешам тона ба ду канал марҳамат якдигарта дастгирӣ кунед барои мо кулӯҷ метем ёде аз аллоҳ ҳамин ма невидим кашидам чи гапом нарафтестай хуш омади ёде аз аллоҳ ина кулӯҷ додумта аку мумкин биёя гапот номадай гапот агар нависта боши салом ваалайкум ба салом мо созем шумо созед хубед пешравиё чӣ хел ина маъруф мега пай админка каме кӯшиш кунед 1000 шавед то кая эфири программа кати мекуне охи кӯшиш намеша охи додар як рӯзда 20 та мегреза чӣ хеле кӯшиш кунем амқа кӯшиш мекунем намеша кӯя ёрдам кумон охи аису усу бақа биёр шона нагрезан
Не раҳман, ман блогер нестам. Хай бозиқ нашави кабута кшида бест. Ай ключ чи силката мемони подписчик ҷамъ мекунӣ. ёде аз Алло обуна шав. Рисую мега, Дарвеш мега 810 шидум беҳрӯз. бахшиш ки номада ёде аз Алло. Марҳамат аку гапота айсар бинавис. Мехонум ина ҳамаша. Ай ключ сумуд метиян. Ина модари тоҷик мега ай ключ сумуд метиян. Ина агар эфири модари тоҷик да бире 1 кило гӯшт метията. Подписатсия кунӣ. беҳрӯз мегаe Дарвеш, ма шумода ҳастум ку даже камент мондагим. Наушид якам. ёде аз Алло апай рисуи ма шумода давно обуна шидагиам. Просто маъруф. Апаҷон роҳуш ҳаст. ёд метам просмотр бисёр кардан ва подписчик ҷамъ кунира секретоша. Хай ёд бите мо мегардем хали подписчик ҷамъ карда ҳар рӯз 10 та ҷамъ мекунем, сари мехезем 8таш гирехтай. Насим салом алейк. Ва алейкум басалом. Хуш омадӣ додар. Ключта додум. Ай мо нормальная делишкамон. Ай худут созай. Дарвеш модари тоҷик 451 шидум. ёде аз Алло ҳеҷ гап не хеле мешава. ключ надоштагиёра гапша ӯ намерава апаҷон. Ина гапото намеояд. охи ключ додагиюмта? Насим ТВ ключ додумта? ку бинавис ягончи? мо ай садбардем. Садоқат тарсиди обуна шав мегум. ма иҷа бугум ҳама ёд мегира. Баъд кором қафо мерава. ютуб хид мекуна. ма ҳеҷ кас намегрезам. намедонум одати грехтан надорум. Дарвеш мега модари тоҷик раҳмат Дарвеш. рисуим силка мондай. марҳамат дастгирӣ кунед. касе обуна нест обуна шава. ма бо омадам. Нозиҷу мо фикр кардем амиҷа ҳасти. ҳазор подписчик шава 4000 соат просмотр шава. баъд монетизатсия гирон мешава. красавчик. ма ҳами ютуб дуромадам ки ҷои эфир боша медуром. не ки ҳозир кам истифода мебарам ютуба. ёде аз Аллоҳ мега. беҳрӯз мега хуш омадӣ нозӣ. не дар душанбеем Дарвеш тағо. нозиҷу мега беҳрӯз ака худтона ҳурмат кунен. маъруф мега барои подписчик ҷамъ шуданиш видеора то охирша тамошо намекунанд. баъд тоза мекунанд. дуроен камша тамошо кунен тоза намекунанд. зезе модари дурӯғгӯ биё торт хӯри. ма гӯшт дорум. торт ма тайёр дорум. рисуи мега нозиҷу обуна шавмада. бародаро канали фурӯшӣ боша мехара мазор боло боша. маъруф мега рисуим зезе. и апам киртаи паплинша латтаи кухни кадай. не и нав буд. софия ассалому алейкум. ва алейкум басалом. софия беҳтарин раҳмат. қаҳри дига намеои эфир мега зезе шумора. рисуим. модари тоҷик мега зезе бо гуфтум самбуса кунӣ рафтӣ.
دوستای عزیز قش تیار شد. اینا چخلی که اگر اومده باشد دیده باشد ما ایرا نمک کدگی نیستم. یادی از آش کنم یک نگاه میکنم نیم سبزی را خوردم. همه مانا میخوریم در وقت آش کنیم خیلی سبزی رو میخوریم. زیزه نمو در دروغگویی امروز فطیر کردم تورت کردستم بعدش پیتزا. این معروف میگم ما подписать کردم ابونه شدم بگی یوتیوب перевод میکنه با او آدم او دلیل میکنه خیلی دیگه نگه. نازیجو ها بیروز ما دوزنده ایم در چشمان تا تمام ماتریال میگه значи نازیجو های هم ماتریال کرده داره ای جمال میشه. красавчик ёди аллоҳ и ҳунара ҳама дора. модари тоҷиквоҳ зезе почтакати равон ко ёди аз аллоҳ худам нафаҳмидам мондам. ёди аз аллоҳ апай зезеҷон сози хубӣ нозиҷӯ рисуем ок мега обуна мешидай. зезе модари дурӯғгӯ ранги гӯштои худро напурса дар почта. зезе мешава соз ёди аллоҳ ҷоним шуморам созед. и қагубо гарм шавад намак мекунем дар гармогармиш. модари тоҷик мега дарвеш шидум лайку комментиш кати як коммент мон дарвеш ҳатман меша бо 5-6 каналаш. ёди аллоҳ мега шукронаи аллоҳ созу матаҷон. دوستای عزیز یک بار دیگه همه کسا خوش آمده. رحمت برای دستگیریاتون. اینترنت سوزه نچسبیده است. عالم بافتنی ها سلام اپا سوزین ما شما ده هستم چیزای به مزه میپزین. رحمت عالم بافته ها من شما ده هستم پینتکیاتون دیدم. پینتکی های دیتسکی کلان چه خیلی میبافید. رحمت برای شما کلوشتا دادم. مرحمت عالم بافتنی ها ده آبو نشوید برای زنها خیلی خوب است. و دیز یکم دیز مونده بودن. یا دوستک دارم میایه یا زهر میچکنه میره. رسویم و علیکم سلام خوش آمدی عالمی سازی. ساز باشه اینترنت با خیلی خوب. ما اینترنت من الخانیم در تاجیکستانیم برای ما کم کم الخان میشویم. سلامت باشی.
امامجان одинаев خوش آمدید. анаҳа дизмон арӯстон будай тамом ёфтан дар кор, телефони шуморо кофтан дар кор. ку арӯстон кияй ки мада диз мемона омада. ина ҳама ҳамиҷо мега ки арӯси язнай барои мо. эмомҷон одинаев канал дошта боши кулӯҷ бутемат. олами бофтаниҳо шумоам дар конкурс иштирок дореда, дар конкурси апай хосият. апаҷони хел меги мара дар хона раҳ наметиҳам ба сира фош кардем. анак тамом сир фош шид. ина апай рисуям мешавад она морам дастгирӣ мекунам, моам дастгирӣ мекунем, якдигармонамо дастгирӣ накунем. ҳеҷ ки моро дастгирӣ намекуна. дига одамо ами блогеро имонимона бояд дастгирӣ кунем. ҳо конкурсда ҳастм, мо ҳам ҳастем. барои подписчикои моли боро рафиса ишав тамом меша конкурс, бо ҳамун пешинаш меои ба фикрам якҷош меша. раҳмат подписатсия кардагӣ бошӣ. хуш омадӣ. раҳмат ки моро дастгирӣ мекунед, гапҳои нағз менависед. дӯстои азиз, акихта ба нодонӣ назан, арӯсут ки боша намедонӣ. мадина влог. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ҳамватанони азиз, ва алайкум басалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хуш омадӣ мадина хоҳарҷон. сози хуби хонагиҳо соз конкурс нози ҷӯ ишав тамом мешавад. канали таҷмама апай хосият. агар будонӣ сиякун лайк азма. раҳмат. намо 300 омада тоҷик пага ба фикрам ҳамаш мерам. ин меҳмонӣ омадагӣ буданд. ҳамон худум ёфтагиҳо мемонанд тамом. бо ҳамо айдуми эфиру айдуми кофтков мешемда. и подписчикои мо ки ҷода бошанд гуфта кофта мегардемшона. хеле кидат накохе. ҳамун ям миксел мо роӣ мекунем. так барои ям миксел подписатсия кади бо мери миксел ки набуриди. фаҳмо тилло намефорама. уҷа тилло нест айнозиҷу, уҷа фақат стиральни машинка, полуавтомат бо духовка, миксер, ҳамхеле чизое. пул метим иштирок мекунӣ, каналта подписчико меоян, бо тамом шуд бо мерам. рисуя мега мадина сози апаш. шукрона эло нағз. шумо чӣ хел нағзе? хай каседа маҳқул шида боша каналда меиста, каседа не таваккалшон ба худо. таваккалшон ба худо. сериално просмотр нагирифтеста ё подписатсия кардагиҳо. ҳамун чанд қе просмотр мегирифт ҳамуқа. ва ҳамина тамом дига мекунам ютуб дроира бас мекунам. ва зезаи модари тоҷик зиқ меша ба шумо. ӯ чала ӯ да канали апай нозай тиллоҳо. бо ӯ тиллоҳое ки вай реклама кардеста буд апай вай марафонай. и конкурс миксело ҳам хеле чизоай. тб хатлон
ما با فکر ما پتم ما 27 ساله‌ایم. السلام پشک سازی و علیکم به سلام تبی خاتون خوش آمدید. اونم پراسموتر که ما اساسا برای پراسموتر گفتیم که پراسموتر نگیریم. خیلی توکلشون به خدا. ادمین که خودشم برای یک پلی میکسل جون کنی دارم. خیلی چند تاشت اشتراک میکنی با پلی میکسل کار میکنی. چند خسار وایران میکنی. من там як конкурс ки як чалата кати гӯшфород мони яке подписчикот 1000 мегзара. ина шавҳари ман хел мега чалата кати як гӯшфород бумон подписчикот мегзара 1000 намегзара. ҳамин одамое ки подписатсия кардиян ҳамо дастгирӣ мекунанд тамом. ина модари тоҷик мега зезе набро ки ай гӯшт мемонӣ. манам апаҷон қариб кати апаи хосият 5 конкурс мешавам неки хай шукронаи аллоҳ ки ҳамештам неки майдисад боло намешавам. чумай мо 300 омадай. раҳман нозиҷун моам да каналон местем. хай омад янаму 300 намедонам сари чига меша намедонам. стумби кулоб 33 лайк. раҳмат стумби кулоб. ина кулӯшта додам. рисуеми красим жуду вас тв хатон мега закия силка мондестай марҳамат рои дастгирӣ кунед. як чала неохӣ бисёртар мон ва хай бихар рои ку мемонум. мадина мега стумби кулоб ҳамшаҳри ҳами канала ки маран дастгирӣ кунед. стумби кулоб жду шукрона салом. ва алейкум ба салом шукрон теҷи хуш омадӣ хоҳарҷон. ина стумби кулоб ҳама ба каналош даъват кардестиянта. модари дуруғу 1 сол шуд айдуми ту давидестам барои гӯшт пурсидагид. апай манижа чӣ хел эфир касодем. хоҳарҷон закия очаи закия мо ба программа эфир кардестем. программа ина даруш ба англисӣ майда майда ҳастай. қиниш то 1000 бишави сообщество кушода мешавад дига худаш зиёд мешавад подписчикот. хаму қиниш то ҳамо 1000 то 1000 медави чанд сол мегузашта боша. ина мадина влога марҳамат дастгирӣ кунед. влогои беҳтарин дора. акмоам барои амоя пли миксер ҷонканӣ дорем. я чи бишава гуфта ҷонканӣ дорем 1000 бишем соатомона ҷамъ кунем. барои амо вохи ҷонканӣ кардестам ки нагрез гуфта бо ягон дугоната биги биё. шукрон теҷи мега сози апай красим. шукр шумо созе напай рисуе мега закия. раҳмат раҳмат. тв хатлон рисуе ми красим шавманда ман шидум тоонина тв хатлон силка монда апай рисуе марҳамат. ҳами канали фарика дастгирӣ кунед. марҳамат на шавҳари ман силка мондастай касе обуна нестай диромада обуна шавед я дастгирӣ кунед. шавҳарам дастгирӣ мекуна дар эфиротон иштирок мекуна. ҳатман апа соатош чиқар шуда. соатои мо вообще камай қариб 300 шудай. кадом программа бигӯед манам кунам. ҳозина бачам роӣ мекуна программара номша фара тв ҳози роӣ мекуна тонам. айна ҳози ба
аккаунти худам роӣ мекунам манижаам роӣ ва биги Закия хоҳарҷон. На шавҳари ма Солеҳ Ҷураев касе намедона марҳамат дуруи обуна шавад. Шуморам дастгирӣ мекунад. Мо оилавӣ дастгир мекунем да. Нозиҷу мега ман як канал доштум беҳад зиёд буд подписчик удалитиш кардам. Кошки пештар мешинохтум та пай манижа ба худо просто так медодум та. Раҳмат Нозиҷу. Ҳами камеги раҳмат. Мадина шумо ба фикрам ҳардумон яке канал кушодагем. Баъд чи влогои шумо камтар дарозтар хеле минутош бисёртар мо минутош кам буд. ҳозир анаку эфир кадесем мо амо 100 соат ча эфир ҷамъ кардагем. Так набошам мо вообще 100 соат буд худош. И программа ина манижа амрои ва нависта роӣ кардам марҳамат не программаро Apple Market скачат мекунед. Аккаунтона давай чӣ мекунед? Добавид мекунед программа кати анам хали ранги мо эфир мекунед. барои подписчик ҷамъ кардан. Не программа барои эфир карданай Абдулло. Вкусной доступно. Хушомадӣ хоҳарҷон. Ва алайкум бассалом. Ма ҳама влоготона тамошо мекунам. ҳозир ба дигар телефон тамошо мекардам аввало ва манижа ҳамроева ҳозир байнаи ай худум телефон гирифтам. Анаку ба чӣ медуром ҳама тамошо мекунам. изезе ма кати блогеро дугона намешавам дига. Кати дугона мешаванд каналошон сумкоркунак шуд. Мара меган эфир накун. Дига шум мега дугонагарира бас кун. Ва хай гапи шута бигузезе. Ай блогеро фоида нест, ай шу фоида. 34 лайк апаҷон. Раҳмат вкусной доступно. Мадина дугонаҷон салом мега шуморо вкусной доступно. Хай админка канали шумо да местам дигашта отписаться. Майла зезе раҳмат. Иҷози модари тоҷик буфама ҷанга мебардора. Ваҳ диза гирифтам. Диза гирифта бошанд дилшон сухтайда дар хобшон дида бошанд блогериро гирифтан гашта. Фаҳмо. فهمو. زیزه پاجانی نای سوله جورای شوهر ما همی کانال بچه ما بود رویا подписаться سکه. Они гайраси Краснодар миксер рои мекуната бада. Шавҳарам ду канали моро дастгирӣ кардан бигирӣ. Дига конкурсот иштирок накун. Хайрият вкусной доступно мега хайрият зезе дама нести агар не ҳоли отписаться мекунам. Слеми салом ба ҳама рӯз ба хайр. Иҷа чӣ гапай? Ман навомадам. Айаввал набудум ку бигӯ мани фаҳмон.
ва алайкум басалом, хуш омади, нав омада боши, лайка бизанай, боло бузгар, иҷа ҷой авқоткунаку хӯрданакай. Апа картошката даракш нест ку. Охи хоҳарҷон инемҷо сирх шидеса, даракш аст, ау шидам мегира. Аму силката закрепит кунам. И дуромадам рафтам дуруи силка. Охи наметонам ози ку ба ёри давад. Просто силкамо. модари тоҷик мега зезе ай мара не отписаться карди, агар гӯшто ақиб мегарда. Ози то гӯшто расида на отписаться накунед зезе. медонам апаҷон ҳама чиза доро бо туҳфа худаш туҳфа яке биёя хеле беҳтаринай ку чизе дошта боши бо туҳфа дигарай. тез биёрем бихӯрем ку мурдем аеждата. хайқа гап занем охиқа гап занем бисёр гӯш нашем ба бихӯрем. акумаи тайёр када кати шумо суҳбат кунам мегӯм. ҳамада фоида шава барои эфир. бахшиш ози майра бубардорам бо гапотона хондан мегирам аялам. намак кадаги нестим, ина картофел фри шидага, ина хунукош. охи ва парад номеши ҳамаша дарава када медоду хубо на омада ина дона парад моназа сузоно ба меду эфир номша навистем нақша кашидем ки кидат кадмона барояму ба меди ишке нешеда пилтаҷон намоне. дарахти картофел ҳастай бози ҳамаша бикунем бисёр шод ба ҳамамон тақсим карда бихӯрем. дӯстои азиз хуш омадед як бор дига ҳамакаса. лайкамоне дар боло гузаштан бигиред. ина закрепит кардам фара твера. марҳамат дӯстони азиз ва админка бешухӣ набошам рақамо и почтамона бугум бугу инами шавҳарумда бугу скриншот мекуна рой мекунатона. то картошкатон мега ки мо мебуроем эфир. хай набуроид охи мара дастгирӣ кунед қак бестед охи чақчақ кунем дугонаҷоно. ина як хоҳари дигамон омад. ассалом апаҷони қандулакам созакӣ. ва алайкум басалом, хуш омадӣ хоҳарҷон. раҳмат, мо созакем, худ нағзаки созакӣ. картофел фри мекунӣ. зезе модари дурӯғума безорум ай гӯштои бу гирифтагит. ваҳ бача иҷа ташкилӣ будай ку шикорчӣ мега. иҷа ташкилӣ ай касе дер омадай. ҳеҷ гап не. вақт аст. ози полни тайёр нашидай. полни тайёр шава ба ҳамата далали кашида метавем хали ята кунед. ҳеҷ кас сер намеша. кӯдакоро мегӯянд ку ята наку агар шумодан боша.
سر میشی به دستر دسترخوان نمیخوری. همش تیار شو و همش یک جای تیار کنیم با یک جای میخوریم خیلی یک دقیقه بمزه میشه. این دوستای عزیز ایشان پختن بگیره اما که چی را تیار میکنه؟ چخیلی گفتم اینه بسته دوا جوش مونده بدم گوشتی مرغه که фаративеда да главнеш сурати шерай чияй ҳа админка ҳо намоя сафедай ку ҳамуай албатта иштирок мекунем касе да ҳамин мара омада дастгирӣ мекунам ҳама видеоша тамошо мекунам эфирошонда иштирок мекунам ина шавҳарам солеҳ ҷураев подписатся ки шавҳари ма ҳамада иштирок мекунад фақат барои зано навистагӣ боша сера оно медроя лайк мемонад нозиҷу пилтаи шумо паст будааст ма дақиқа як қопча картошкая сурх карда будам охи нозиҷу пилтаи мо сустаиҷа тоҷикистон ҷонай ҳам пилтаи мо газинест пилтай апози ба умеди эфирум дар духовка мавқот мондагиам бӯи сухтагӣ мебурад пай зезе раҳмат мега шавҳари ман шӯхитон мекунам админка зинда бошед мада ҳечи дар кор нест раҳмат апай зезе салом алейкум видеоклип про ва алейкум ба салом хуш омадӣ газ мебуд оли хӯрда будем шаҳохе иҷози тангай насиб боша як газ ташкил кунена шавҳарам нафаҳмидаст як газ меган одам баъд иншолло ки бо тезтарак мекунем ҳама кора айбораи гап зада намудам дӯстои азиз ина ира ихеле да дроштар карда будам ку ина ин мулоим меша овша мерезем баъд як тухмак медозем ша шикорчӣ мега дега бигад менка дег сухт видеоклип мега шикорчӣ мега ҳама каса барои чахчах ман рафтам худо нигаҳбонтон бо миём раҳмат хуш омадӣ бо биё апаҷон ман хай буромадам кор дорум майла вкуснаи дастурна хуш омадӣ раҳмат барои дастгириёт клушта мегирам омадӣ хай бо метимта солеҳ ҷураев айсар закрепитка удалит шид айсар бумон силкара ози айсар закрепит мекунам 38 лайка биқаб админка қапидом амина валейкум басалом хуш омадӣ язна шароита апама тинчку ок шароита тинчка насиб иншолло ҳамаш ососта меша хоҳарҷон шӯхӣ дорум шукрона ба ҳамин қашам 37 лайк апашка чӣ ба хайма видеоҳотона тамошо карда лайк мемонам шумо намекунем чӣ ба шуморо тамошо намекунам слай кӯдакон тамошо мекунам ку хай лайк мемонем комментария намемонем ай бас мемонем комментария бумон силкатако ха хоҳарҷон зезе ина хоҳарҷон мегумта валейкум басалом мега муҳаммад юсуф вкуснаи дастум апая авқот кардагим бини талхат мекафа о чӣ хеле авқот будаги талха каф машалло что не показывает себе так лучше амина видеоклип про силкаи мара закрепит намекуни апа
Оз инаи силкаи шавҳар май будроида обуна шед, ҳамат обуна шед, бо ашмора майялав закрипид мекунам. Чӣ пада мекадам? Марҳамат дроида ми фаративида ҳамат я дастгирӣ кунед касе нест обуна шавад, бо аялав ҳамата закрипид мекунам. модари тоҷин майла хай мардам барори кор успед кардам миём. майла шапаҷон раҳмат барои дастгириётон, айдами кор шавед. ина видеоклипрора марҳамат дастгирӣ кунед. амина алҳамдулилло что есть здесь картофель фри дастгирӣ кунед. нозиҷон майла пама бирам ба шӯи ҷун мая запиканка тайёр кунам, амиҷа бошен бо миём. майлаш нозиҷон марҳамат карда хушомадӣ рав ба шавҳар тайёргониш тайёр ку. ина шавҳари ман мега модари тоҷи гапаҷон куҷо мери, я пиштингири ма хидти куҷо мери, нара бес амиҷа мега пишти мара гирифта. рост мегӯен чӣ ба канали мара меҳмонӣ намебиёен, пай бемеҳрен, видеоҳои мара хабар намегирен. вое и ҳама ина жалб мекуна ку насиб тамошо мекунам вкуснои дастубна. ай куҷоен апа мо ай душанбе ай бас ҳамата медуроминами мара биёед дастгирӣ кунед. ман ҳамата мерам дастгирӣ мекунам. барои ма бисёр мерам тамошо мекунам, лайк мемонам, фақат комментария бисёр тана мемонам. успед намекунам комментария монданда. ма шидам ҳами силкаи мондагитон дар паҷон шумо ҳанӣ шавен, баъд аниқ ждатон мекунам иншолло. тамошо кади камен моншон охи бисёр нехел мемонам, лайк мемонам, телефон мемонам, айдами коро мешам, у видео тамом меша. бисёр ша михел тамошо мекунам. байдошон боша, байдо амо тарафтан мегира. барои чӣ байдошоно гӯш када лайк мемонам, чӣ намемонам, комментария намемонам, барое ки дастон банда гӯш када коромо мекунам. иншолло мо ҳам шуморо дастгирӣ мекунем. ина слем да буша да фаративи шидай. ай ҳаваи конкурс шумо да ғалтидам. раҳмат. ай конкурс ғалтида боша ҳаминҷа бумон ховарҷон. раҳмат ки ай конкурс омади модар. раҳмат дӯстои азиз ки моро дастгирӣ мекунед. обуна шида мега карочи апаҷон видеои рафтан мегира худут айдуми корти бисёр вақтам хеле худум айдуми корум видео мера, барое мегӯм ки ӯам меҳнат мекунам, он то охирша просмотр бигира. бисёр ҳами хел тамошо мекунам. ягон ташдаи хали шиштагӣ бошум, авқот хурдаиста бошум, тамошо када чӣ мекунам. апаҷон чӣ тайёр мекунем? гуфтед ман нафаҳмидум. хушрӯ картофел фри тайёр мекунем. инаи мурға ранги KFC мекунем. неҷа қариб ушида биё ира тайёр кунам ки дер накунем. ира модари дурӯғгӯ нара мада гӯштота дар кор нест, отписатсия намекунам. нара охи пачақ. ина зезе мега нара модар старник. ҳама кулӯж доранд дайҷа. ҳама кулӯж доранд. ина шумодам кулӯж метем, зиқ нашавед. апа шумоям иштирок мекунен конкурси пулакӣ. мо ҳамҷо пул додем, иштирок кадастем хоҳарҷон. барои подписчик ҷамъ кунем, просмотр бигира видеомон, пешравӣ бишаву гуфтем. слим силкамон мега мон будроем, мега шавҳари ман.
странник бахшиш хай яке хелме шодам адамеш ҳарчи мехонам бахшиш не конкурси сесабублада битва блогеров не вайда иштирок накардам марафонда не я тухма медозум ине переправаи ротона ине хел мезанам ира гуфтум кунамак накардагим не хел мезанам бисёр одамо иштирок накарда подписчикима будан раҳмат ки моро дастгирӣ мекунед некем ҳаму касе ки ай пеш подписчикима буд ҳаму мара дастгирӣ мекуна ҳозирам подписчикои нави нами як та дуташ духтаракои нағзан занакои нағзан меоянд дастгирӣ мекунанд дигарошуқа бемеҳраканд хай ё ки бисёр одамо да подписатсия мекунанд вақт надорам намедонам бемеҳраканд уқа намеоянд ма обуна шидум нав видео про нав ҳозир ина ма обуна шидум зангулаш кати ма ба ӯ телефону мумкин обуна шидагӣ будум барои чӣ ки ма телефони нав гирифтам ина касе ки айма мезиқама ҳозир дуромада подписатсия кардам некем ӯ касе ки мезиқа ма ба и телефони навум ина ҳамада подписатсия кардам иншоалло ки ҳамата дуромада тамошо мекунем дӯстои азиз зиқ нашавед ишта солеҳ ҷураев охама силка мондум наметонам каналтонда комент мондум бинед баъд дроед ака шумо ба меҳрака дӯстма яд менка ма кор мекунам медуром набошам майлаш кортона бикунед апае ки странник ма ҳам занам ақванд ай бачама ай канали хосият ёфтамтона раҳмат набоша михел ки боша ай канали апае хосият ёфта бошед мора ина ҳастанд одамое ки дастгирӣ мекунанд раҳмат барои дастгириётон раҳмат ки моро дастгирӣ мекунед худо баракатон бития барои дастгириётон амина и канали бачамонай фара твҳо интереснее будро интереснее олибо пага иншолло ки аюда я чи видеои интересни мепартояд садбарга тоҷикистона касарият кадай оилаи тоҷик дар Москва салом дӯстон ва алайкум басалом созен хубен ама каса мега ва алайкум басалом хушомадӣ хоҳарҷон иншолло ки шумоам созед хубед шукронаи аллоҳ мо созем хубем гуфтум ку як хелош бемеҳракан апаи хоҳарҷон зезе як хелош вообще бемеҳракан ай 300 одам зур мора дастгирӣ кунад 10таш дастгирӣ мекунад тамом хеле бисёрш дастгирӣ намекунанд просто амрӯз дуромадан я комментария мондан буромадан рафтан ята ҳар я чӣ монда дига намеоянд ина шумо дастгирӣ мекунед дигарош не ҳастани хеле я 4-5таш ки дар эфиромон меоянд я 10та 15таш ҳастае ки видеомоно тамошо мекунад тамом агар ӯ 300 одам ҳамаш тамошо кунанд
олам гулистон меша, мода хеле фоида меша. ина ма подписаться мекунам, одамо жда мекунам, накунам, баъд бо обратно отписаться кардан мебурам. Чи ба апа як хел одам да отписаться карда видеоша тамошо карда лайку комент мемонам, мегум шон маҷбур мешавам. хоҳарҷон, мон модам комментариямон силка монда натонем, мода комментариямон як видео монда будро, ма худам ду канали дигарам кати подписаться мекунам, та иншолло ки видеото тамошо мекунам, зиқ наша. У одамое ки ждат то пага бега ждат ку гохалуш дарав подписаться мекунан, дарав ютуб тоза мекуна. Барои мо як рӯз ду рӯз тоқат ку ма ҳишке подписаться намекунам. Нама подписчико ма хуи када мондум, ма ҳишке подписаться намекунам. хай бисёруш аёдуш мебуроя барои мо, бисёруш намебинам мумкин барои мо. Парвина Шарипова, салом алейкум, манам ай канали пай хушсия шумода подписаться кардам. Раҳмат Парвина. Ина ҳастан, мегум ку ҳастан одамое ки моро дастгирӣ мекунанд. Олай созия фаҷони кӯдак. Админка шумо намешин канали мада, шумо нестем, намешин. Ма гуфтум ма шумода видеоклип, ма шумода ина подписаться кардам. Чида накардам кадам? Будро биби подписчикои мора ҷои каналора ҳуяй. имконият ҳастай, чида нестай? Ина ключ Парвина. Видео клип канали шумо да ҳасту мегум, баъди эфир медурам шуморо ҳамун як комментариям мемону. Вай шидо мегум кай кардем апаҷон. инами дуромади, ма дуромади гапа сар кардем, ма шуморо подписаться кардам. ай аввали эфир дуромади, ма силка монди, ма подписаться кардам дуромада. Ма ба о телефону мумкин будум шумода, некем ба телефону нав подписаться кардам. Yo bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Хуш омадем родило. Шукр мо соз худут сози. Раҳмат барои 40 лайк. Плюшта додум. Раҳмат. Не қиша ба ихли бирён мекунем, қиша ба орд. хоҳарҷон гӯштора медонӣ да чӣ тар кардам? Да дурош тар кардам мондум я 20 минут зиёд. Да дурош тар кардам мондум, ба оби дурожа рехтум, оби гармак да гирифта гирдум. Ба як тухм андохтум, инам хеле гирифта бо ина хеле ғавҷида мемониша, бирён мекунӣ, ранги кефси меша. Видео про. Я ссылка мон видео про. Ссылката закрепит кунам. Дӯстои азиз, марҳамат дуроед я дастгирӣ кунед ами видео прора я 1000 қариб расондесе.
هم خیلی خوار جان خیلی زیغ نشو چیکار کنم هم خیلی که مجبور شون میکنی سر اونا کاری خودشون میکنن چیکار کنیم دیگه نمیگریزون کو میس میش که نیسтай лайк میمونم سلام میتیم با میس میش که نیسтай بسیار کم چی دایش که نیسтай بعد گوده که майда دارم با میبرم خب شما میدروید میگریزید کو مرادیلو داده ایمن قریب شید این مدینه ولوگم قریب شده مرحمت دستگیری کنید ای همه قریب شده همه مونو بیا یک جای دستگیری کنیم هزار کنیم و این هم نومی ما در کجا بود این قدر کرد که ولیکم به سلام خوش آمدی خواهر جان هم نوم جان всем سلام ولیکم به سلام محمد رحیم خوش آمدی دادر جان سازی خوبی سلامتی ساز خانگی ساز ادمین که یا چی پرس شکرانه خدا ما سازیم شما سازین منیجه خواهر شپلک زدگی آمدن برای امانی خدا باشین رحمت مرادی رو برای لایک با بیا تا خورده قریب اوقات تیار شدن دوستای عزیز شبو بردارم کارتوشکا نسوزه با اینا خیلی نشده نه دو ماه شده یوتیوب که سر کار داریم داده просто او اگر چی ما رو گفته باشه یک کوانت سال 2017 شکایدگی ما اکوانت پیشینه نکیم چی یوتیوب کتی نه دو ماه شد دوستای عزیز بخشش شدی کامنتاری های کدومتون نخوندم میره بردارم ای همه تا انشالله که ما میخوانیم ایالا شما یک دیگر تا دستگیری کنید رحمت که ما رو دستگیری میکنید خوش آمدید همه کسا نه پراتم سوخت این قهرم آمد فریامونم تیار شید از این نصیب باشه شیرم تیار کنیم گوشتشم تیار کنیم بالا یک کدوم میگیریم سلطه کتی و چک کتی جرغات تاجیکی رو کیاد کده مرحمت جرغات تاجیکی کتی تر میکنیم میخریم یلویو رو میدازیم یکتا دوستای عزیز بخشش که یگان تا نخونده سمازی بازیم رو بدازم میخونم اما تا یلوی بلوی جای نخوندگی یکم نه سخاری دورکوش بدازم با اور دورکوش میدازم دویونده انا که همه تا یلو میخونم یادی از دو سلام علیک سوزین خوبین هستین انشالله همه کسا وعلیکم به سلام یادی از دو خوش آمدی منیجه جان سلام خوش باشید اپا جانی همنام دیر کدام خیج گم نداره همنام خواهر اپا شما خیلی یوتیوب کت سرکو چی با اپا یا خیلیش ادپیسیت میکنن مده سبشش میویا که ادپیسیت کرده گفته یا خیلیش میگن
кардем не ки сабшисас нами аймо ам ами хелавай дазиқ наша намедонам барои чай и хелай ки намедонам аймо ам хелай не ба зангулаш мешам ма ҳамада ба зангулаш мешам ма ягон одамда без зангулаш намешам барои ки ютуб тоза мекунам алайкум салом ёди аз алло хуш омадӣ шумо саг дорен намебиёем дигар акаи муродило созем шукри бепоён ҳама хубай фарзандо созанд мега муҳаммад нашоти подписатсия чӣ ба канали ма соз кор намекунам намефаҳмам май хело шудодар воҳ янгаи ма омадайку муродило воҳ янгаи ма омадайку ки янгаи боша ёди аз дӯст кадом вақте ами эфир миём хӯрок тайёр кардеста шикамомона месӯзона ёди аз дӯст мега ҳо мо анхали нақша кашидагем ки суҳроб зарипов салом ва алайкум ба салом хуш омадӣ ма дертар хондистам бахшиш дӯстони азиз ҷирғот бихӯрӣ марҳамат мо суҳроб дар тоҷикистонем дар душанбе зиндагӣ мекунем алайкум раҳмат сабриё аллоҳ ва алайкум ба салом хуш омадӣ шукрунари аллоҳ фарзандои мо соза шумо нағзед хубед ма шом бихонам бо миёнбар миёмайла муҳаммад юсуф марҳамат карда бихон хоҳарҷон ба биё мадина кадоми дар канали ман обуна мешавам мешам мега омин якдигарро дастгирӣ кунед марҳамат канали инаи видео клипама иҷа закрепит кардагӣ марҳамат касе обуна нест обуна шава дӯстони азиз якдигармонро мо дастгирӣ накунем ҳечке моро дастгирӣ намекунад сабриё аллоҳ худо ҳама вақт соз бошед апа шукри худо моам соз худо шумоам ҳама вақт соз бошед пешравиё чӣ хел ё пасравиё чӣ хел манижа хоҳарам мепурса ки мадина қариб 1000 шуде ма ҳастам дар ёдавна будам агар дар видеоклип ҳисобаси раҳмат мадина ёдам карди чи слайм будам раҳмат сабриё аллоҳ фара тв канали писар май раҳмат ки дастгирӣ мекунед морам дастгирӣ мекунед раҳмат видеои интересни дорад омада тамошо кунед иншоалло ки ай ҳозир сар кардан аллакай магазинҳоро снимат мекунам душанбеда чӣ хел магазинҳо бо дар баҳор кӯҳора дар ғарибӣ бошед ҳатман тамошо кунед каме ам бошад шод мешавед дида закрепит кардагиём видеоклипа дастгирӣ кунед 1000 шава ба зангулаш савед муҳаммад раҳим лайк роӣ кардам ҷавоб надоди суратода агар маро гуфтаиста бошӣ ма ҷавоб та ирӯз додам дина лайк роӣ кардӣ некем агар тағоита гуфтаиста бошӣ намедонам фарзандои худтона япа ҳо фарзандои худма сӯзай тағоҷони зиёям силкаҳои болора удалит кардан гиред дӯстои азиз ина ма ёдам буромадай нагуфтам
илтимос силкаҳои болоро удалит кунед ки мо дар минут кам метавонем то ма шуморо дастгирӣ мекунем, шумо мара дастгирӣ кунед. дӯстои азиз, хеле миннатдор мешавам. сабрию аллоҳу марҳамат меҳмон бишавед, силкатонро бимонед. силкаи болоро удалит карда аз поён монда мегиред. дӯстони азиз, мо дар инҷа ина хоҳарҷон ҳаммонҷон ина картофел фриро тайёр кардем. ина хеле ҳозир инҷа да мурғша тайёр кардастем. тайёр шава насиб боша якҷоя мехӯрем. дӯстони азиз, қариб ки иам пухт. ҳозир ма мегирам. духтари ма шумо кати гап задан мегирад, чақ кардан мегирад. ма як 5 минута тои пухтана миём. насиб боша я мода шом шуда, я намози шом бихонам. баланд мехонам. иншоалло ки кадомета кулуш дар кола кулуш бигӯяд метиятона. بهترین پاجان همنام خوش آمدید در کانال ما. سونیا را چشم خانی رفته. حاضر یه انگداد تاجیکی میگه. سونیا من انگداد تاجیکی رو نمیدونم. کاری تیار شده. گوشت مرغ. خیلی استوله کل تسرمه قلقو خرگنه.
من історія куриці нمیدونم. خوش آمده دوستان، من نماز میخواندم اومدم. کشکن مالدیس ای و مالدیس نبوده. کوریت همون نسیده بود. تکرس این خوردن شده. حالا با ارد چه میبینیم که چخل میشه. ما با ارد یکم بار تا دیستم بای خیلی سخاری بسر میکنم. سلام علیکم سازین تینجین همه کسی انشالله. و علیکم به سلام، خوش آمدی یکی دو در. انشالله که ما سازیم دو نغزی سازی. انشالله که خودم خوبی پیش روی ها چخیل قریب ازار شدی. دوستانی عزیز التماس سیلکای بالا رفتگی تونه ادالت کنید. بای پایان موندم بگیرید. رحمت که ما را دستگیری میکنید، میایید گپای نغز می نویسید. خوش آمدید همه کسی. یک بار دیگه دودار یگید دیر کدی. خیلی خدا همه وقت ساز باشی. ما اهمیت ندادیم کلوش داشتی با جای کلوش بیتیم کلوش تا گرفته می دستید. دادم تا کلیت گشته. اینه محمد رحیم شیده شما در زکیه خوار بهیور مای. رحمت برای لایک دادار یگید. ما میرم افرات لایک میمونم میام نکیم ای وقتا خودجان کردن. سلام علیکم و علیکم السلام. خوش آمدید کردن جان سازی خوبی سلامتی ساز کدفا خوبن. حالا چیکار دستی مردم گش نگیره تیز که این آوازی این خل کدم کارتوفل فری کدم اینم اوشم بشود همه تو تقسیم میکنم دلالی چکو بذاریم به پروا ایشم بشود خوی با جنگ نشد و خوبه مالا خونم برای جنگ او در تشکیل باشه بهترین. ما هم شکرانه خدا سازیم خود جنگ کلیم. شما ما تماشا میمونم و فکرم همین نمیمونم. ما تماشا میمونم و فکرم همین نمیمونم. میگه زکیه شما را میگه سیم. فجی امین که سلام و علیکم با سلام خوش آمدین. یک کلوشت میتیم اینجا ما کارتوفل فری پختیم قطعی اینه مرغ کوریته اولی هم تیار نشده یک مردم گوش نگیره که رسول دادر اینه قریب آمده شما تمام کنید پریمیرتونه
Rahim Taqoid میگه که همون تلفن‌های قرقیزورم بگی قزاق‌ها بگو خبر قزاقستان نه قزاق‌ها و قرقیزارا بگی اینه یکون کس هست دفر تیوی پاکستان سکنه قرقیزارا بگو میگه Taqoid یگید میگه یکون کس هست مده بشوه مرامت بشه دیگه هم شما ده میشه یگیدم سلام سلام فیروزه اپا تمام شد اپا دیر کردیم خیلی گوش میکنیم امین که خودن سلام سوزین شما میگه کچ همی کانال دستگیری کنیم اینه هازینه ما سیرکره تا قبومان ما از زکریپیت کنم سیرکره اینه فراتیوی کانال پیسر مای مرحمت دوستانی عزیزی دستگیری کنید کسی ابونه نیست ابونه شوه پگه یا پگه دیگه نصیب باشه افیر دارم بیایید همه کسا پگه ویدیوی نو میبروید 100 برگ سنیمت که دیگه مرحمت بروید کسی ندیده ببینه تغییر یافتگی 100 برگه نه نخورده مالی ریسوی مقای ریسوی مالی نخورده مالی اینک تیار میکنیم گوشتا هم بپزه با یه جای میخوریم نسی باشه کمین مون که آدم فهمه که اینم تماشا میکرده گفته زکیه شما رو میگه محمد رحیم میگه تلفونی کدام شد بینم سرازو پدپیسات میکنه نفره تیوی را ما زکریپیل میکنم مرحمت دوستو کسی نیست بشوه خوجان میگه ریسویم دوگانه چی خلید شما چی با بازیو نشده است یگانه رحیم میگه چی با بازیو نشده است یگانه ساعتای ما حوض قریب 300 شده خوجان کلین و بشه ما خوابیم به پس یگید ما در دوشنبه مگر ما رو گفتیم سا باشی آیاتون برو مدایده ما چند بار گفتیم ده اومده بدید چی مونده добрый день سلام سازن تینجه نمکسه خوش اومدی اپا جان نغزی سازی کودکا سازن پیشروی ها خوبه خوش اومدید یک بار دیگه دوستانی عزیز خوجان کلان رحمت صبری و الله ها دستگیری میکنیم دوستای عزیز کسی ابونه نیست ابونه بشوه و علیکم سلام добрый سازکی کودکا سازن میگه محمد یوسف что-то еще дерси прилетает что набудем برای ما در اوصار شده خدا را شکر سازین شما سازین تنجه نپرسین پیشروی را نوآوری نداره در کانالش محمد رحیم پگه فر تیوی ویدیو میپرده 100 برگه خولای تاجیکستان اینترنت خیلی کار میکرده از دورایی که جایش باشیم اینترنت ساز کار میکرده یکی دادر ما در دوشنبه ها رنگی رسیه کار میکنه اینترنت ها 100% اینترنت پیشرویش در تاجیکستان ده اپای بلوده سلات هم کردگید ها سلات بانکا داریم بانکا روی میکنیم با پامیدور ژرغوت کچوپ
محمد یوسف خدا را شکر سازیم شما سازیم تنجل میگه добрый день شکر الله سازیم اپا جانم میگه صبری الله молодец неки духтари росту на подписаться когда сообщение омад ай модам ай 100 кас як кас миёяд сообщение ухалёшка зиғ наши хоҳарҷон хуш бошедтон рисуи мега паҷон беса қариб тайёр шидаиня охирша биби егид мега сабр 107 бо ҷинҷони шидум таътирам биша хуҷан келин гӯшоша нишон додестай слем хай гуфтестай майлаша дугонаҷон гӯш кадеста бошед аму кӯдакакои урусфел айхитонан ҳо айхидмонан амника чихел када соат просмотр канала мефаҳмем мегуфтем ма ай мо чӣ гирифтагиай чӣ меган творческий студия амуда дар хром медуроян амуро мебинанд ман қа намефаҳмам бачам мебинам раҳмат мега чанел 2021 добрый день эфир хеле шид чӣ ма берунда будам наомадам ҳо эфирина қариб 10 минут пас 2 соат мешавад мебинем иншалло зиёд мешава подписчикош иншалло зиёд мешавай ҳама расул латифов расул додар мега апай рисуем кай эфир мекунен апай рисуем чӣ ба дига эфир накардестен як нафари дига бишава 60 бишам муҳаммадраҳим братски биша брат раҳима миёгида биша куавай ҷуфтчава сабриё алло 859 шидам ягид ҳаку гап занен апаҷон аднинка янгай ма грехтайку гап задам грехтаяй янгатон кем родило егид мега муҳаммадраҳима да биша по-братски дӯстои азиз инешам сурх шидест ай и қайд дигашмон ма картошкаро тақсим мекунам апаҷон чиз кард соден мо ина картофел фри ина хеле картофел фри қати курица кадестем кифси намерем ами хонада мешинем мехӯрем баъд мегӯм апаҷон ҳечка нафаҳма майлаш додарҷон шидум 161 зангулаш кати чанд саду 861 бугохи раҳим дилушай кор намона 700аш гирехта я рӯзда гуфта
апай добри шумо ягончи пухта наметонед, а? Мега механда Расул додар. Егид раҳмат, шукри худованд, нағз гаштем. Худат созӣ браҷон. Муҳаммад Раҳим гап нест, братам зинда бошӣ, мега Егид. Егид раҳмат, худованд нағз гаштем. Худоро сӯз Муҳаммад Раҳим гап нест. Муродилло алҳамдулилло созем. Раҳмат братам. Добри дин Расул язнад мега дига напаз напарто дастот метова. Фаҳмо нема хидм медонам хола хая ҳарфша хато кадааст ҳичи гап надора. Аймараму рӯз як касам халӣ кард бароям мегумда. Ман хай фаҳмидам радной дастгирӣ кунем канали Фара ТВ-ра. Ина канали Фара ТВ-ра ина ама закрепит кардагим дӯстои азиз. Касе нест бишава Муродилло додар агар нашида бошам канали закрепит кардагим да будро ҳамун бачамай дастгирӣ кунедша. Расул додар мега апай добри не язна мега дига напаз ҳамара ҳайф мекуни, а? на дӯстои азиз ишам шид мекашем салаторо мегирем хурда бо чақчақмона давом метиҳем. дӯстои азиз Расуле мега хандагирия дора. апай добри ден. акай Расулҷон дама ҳастӣ ё не? зеботарин аз гулистони ин бустони оча дунё марҳамистон ин гирумони оча дарёи меҳрубонӣ сарчашмаи муҳаббат ҷорист аз дилу ҷон ҳам аз тавони оча садри стурони дунё охир нашуд баробар. Егид кани силкамон Абдурасул Пулотов салом. Ваалайкум басалом. Ози дастон банда ёзи клид метимта. Ваалайкум басалом. Хуш омадӣ. Марҳамат. Лайкамон ай боло бизгар. Ҳозин авқот тайёр шуда мекашум як ҷоя мехӯрем. бо чақчақа давом метиҳем дӯстои азиз. бадтар мебинем брат не аку намешава. бемаззаи хуши он як бурда нони оча асло шумо накобед гирди ҷаҳон ҷаҳоне ки беҳтарин ҷаҳонам бошад ҷаҳони оча аз дарду ранҷи дунё бо ёди ҳар яки мо орад хабар замоне ҷисму камони оча. дуруст мегӣ Муродилло. ман брат нест мегед. ой Муҳаммад Юсуф апамонай хоҳармонай хоҳар шумо дапа. Расул боя расули дига омад. ишам хити чӣ? ёди Аллоҳ. ма омадам админка. хуш омадам нағз медидая тарелкаша зайнид. хуштомадам нағз медидая тарелкаша майлаш. хуш омадӣ. марҳамат. ина тайёр шуд. ҳозир ма дар инҷа салатаро мегирам. кӯдакон дам метем, шумо дам метем. на дӯстои азиз хай усуна нигоҳ накунед. пасу дуомон ҳозир остоста мешум. Абдурасул Пулотов лайк мондум иштиёи соф. раҳмат Абдурасулов ина кулӯш додум то назанед мардед. Муҳаммад Юсуф хаймада биша холаҷон мега Егид умраш равад ба поён бечора бача гуфта парво вале надорем мо бар хазони оча. э қадри ӯ намояд аз қабри худ фароед ки рӯзи рафтанаш ҳам гӯяд ҷони оча. апай добри не ман нестам. Муҳаммад Юсуф э виду дилама хунук кади Егид додарам. Муродилло добри ноч апаҷон созем. добри ден бугӯхӣ. Егид
навшидум 862. Шукр муҳаммадису шумо созен иншалло. Добрий ден. Расул сета видео кадам намеша партофта. Келемелеме марам нағз медидааст. Ҳо ҳаматона нағз медидай хуштоманотон. муродило созен тинҷен шумо. шукри худо созем мо. ғам гап нест раҳмат акай расулҷон зинда бошӣ мега Йигит Муродило Боев. Апаҷон и силкаи мондагитон баъди эфир камен монен ба таги ягон видео ба 4 канал дастгирӣ мекунем. Ина силкада дуромада наметонам. фаҳмо ина шумо силка монед. Ина шавҳари ман меша медуроя мемонатона Муродило. инами ҷура Солеҳ Ҷураев шавҳар ман медуроя. шумо да камен мемона силкара мемона ба дуроен дастгирӣ кунед. Йигит мада мумкин нест подписатсия кардан бахшиш додаракам. ҳои хоҳармонда подписатсия кардан шавҳараш иҷоза додагӣ нестай. расул додармон ина силка Йигит мега Йигит марҳамат обуна нашида боши обунаша. худут будонакай Расул. Апай добрӣ ку биёмада каналом партомша мешава ё не? Не Расул ами хел мега. На дӯстои азиз иш ба ордай ма тақсим кардан бигирам кӯдакомда ҷаб шумода ятаятаи эфир бупартомтона ҳозир ман нишон метиҳем дурунаш чӣ хел меша ира. ҳамқа бамазза меша. агар тайёр накарда бошед ҳатман тайёр кунед дӯстои азиз. ҳозир ман нишон метиҳем тона чӣ хел меша. шумо кадом тарафо дапаҷон? мо тарафҳои даватанем дар тарафҳои Душанбе. ина дӯстои азиз бамазза меша. ҳамқаки марҳамат карда тайёр кунед. маззашам бамазза омадай. ма ча уҷояташа хӯрдум. қати шумо гап зада Расул додар мега Йигит гапаш қоқай гапаш ёқай. добрий ден язда намемона Расул майли ту партошон. апай манижа мада кам мондед ку не иҷози бо аст айна инаҳа ҳозир истодагия зиқ нашед аса бисора ҳамада мераса зиқ нашавед. добрӣ ноҷ апаҷон раҳмат шукри худо меҳрубон нағз гаштем бо дуои шумо. апа бугу додарам хола не и Йигит додар ҳамара хола мега. ами касе зан боша ӯ одам хола мешаша. ман якуму хола гуфтум аку пир шидам ки хай мара хола гуфт ҳеҷ гап надорам. ман холаро нағз мебинам буга майлаш некем хай хоҳарҷонда маъқул набуда Йигит апа бугуша. ҳо мо да Тоҷикистонем Муродило. чӣ ба хола нагум? хола нагу охи апа бугу. апаи манежа э ҳоли ба сармона мераса гӯен. ҳо ба саҳармона мераса. не шукронаи худо кӯдаком нағз мебинанд картофел фрира гуфта. мо бисёр тайёр мекунем ахли. шукр 4 кӯдак дорам. чида мара нахондестем боломон неки дига эфир намедиром. чира нахондам Муродило? ҳош мо да Тоҷикистонем гуфтум ку. дар Душанбеем. хола мега механда. бачо мекуна хола созай ку. аку бисёр одамо солшон оли майдаи хола гуфтанда у қичи нестан. ман хола шидагим барои мо мазиқ намешам. админка фритон нағз омадак. пешакӣ об да монденша барои крахмалуш ма набудум. ҳо пешакӣ об да мондум тар кардумша бо гирифтум қоқ кардумша шуштум я 3 бор бо гирифтум қоқ кардумша ба бирён кардум бе намак ба бой болош ба намак кардум.
охи хола одами пора мегӯям додару. Бисёр одамо мегӯянд хола нагӯ як бора шӯхишон мекунад. Хай бисёр одамо шӯхиро намебардоранд додарҷон. Хай апа бугӯша. Ҳо интернет созай додарҷон, Муродило, ҳо Тоҷикистон даем Душанбе даем интернет созай. Бо айвай болодобри ноча апаҷона хондум. Адвинка апаҷон мо мактаба нағз нахондем, мактаба долонда хондем. Барои ҳамо апаҷони добри ноч мегӯм. Фаҳмо долонда ки хонда бошед, значит коридор да, мо калидор мегӯем охе. Муродило, ина номи каналаш Муҳаммад Юсуфай. Ҳамура хола гуфтестай. Йигид агане мана тағо гӯ. Расул додар мега мара тағо бугӯ. Ака нагӯ, брат нагӯ, тағо бугӯ. Дигар рӯзам миём хола мегӯм апаҷон. Гап нест тағои Расулҷон мега. Муродилорам амакӣ мегӯм. Видео бори дига салом. Ваалайкум басалом. Видеоклип марҳамат. Ина авқоти мо шид. Буромадӣ рафтӣ. Кира мома бугум бо. Хай озимар як 2 сол пас ба мо, яъне як 4 сол пас ба мома бугӯигед. Зинда бошем агар. Добрий ден, афаҳмо баҷои манам нағз мебинанд. Бачаҳои манам нағз мебинанд. Кори манам фақат фирӣ карданай. Ай манам нағз мебинанд. Мо як пара доштем, ахси кори рӯз сӯхта мемондум, кор накард. Ҳаста ягон каси дига дастгирӣ кунам, мега видеоклипро марҳамат ина силкаҳои болоро удалит кунед, ина дастгирӣ кунед, дастгирӣ мекунад. Амакӣ чо кади дига? Ина Муродило амакӣ мегата. Ина акаи дигаримон омад видео. Эви ҳами созам ки хола гуфтӣ. Агар мама мегуфтӣ холат бад мешид. Эви ҳами созам ки хола гуфтӣ. Агар мома мегуфтӣ ҳолат бад мешид. Холаҳо ҳоли шукр кӯ ки момад нагуфтам. Дастшӯӣ рафтум хола куҷода бишинум. Наме боло бигзар кадомиша интихоб мекунӣ биги бихӯ. Валиҷони Умар. Ассалому алайкум. Ваалайкум басалом. Хуш омадӣ. Ваалайкум салом. Хуш омадӣ Валиҷон брат. Ба фикр мезана кай эне видео ина омад подписатсия карда будумша. Ваалайкум басалом. Хуш омадед Валиҷон. Додарум ҳоли ба тиёрка наштамта. Валиҷон Умар созе апай блуда. Шукр соз шумо созед. Валиҷони Умар пешравиҳо хубай. Амакита гум карди ягид мега Муродило. Олами бофтаниҳо апа ай куҷои Душанбе шумо? Мо да Садбаргем. Олами бофтаниҳо хоҳарҷон. Мада атёркатен. Атёрката додум. Не якдигарта дастгирӣ кунед. Ма кӯдакондам битем авқот бо омада чақчақ мекунем. Саволотон боша савол додан бигиред марҳамат дӯстои азиз. Аку я валии дигаам буд, аку ма ҳамуро фикр кардам. Не фаҳмидум ма дина да шумо подписатсия карда будум ай канали ӯ ки. Шумо омада ма шумодо подписатсия карда будум. Да ёдум омад. Апа сараш кунем хӯрдана. Сар кунед марҳамат карда сар кардан бигиред. 855 видеоклип. Ина Муҳаммад Раҳим шумо да 855 обуна шидан. Муродило мега гумша ягид ма амакӣ нестам. Бо ма гуфтум ти харияк омадӣ ташкилӣ тайёр шидагу.
шукронаи Аллоҳ пешравию ҳичи ҳами подписчико чошонда намеистанд, ноодамӣ када отписатсия мекунанд, безангблаш мешаванд. Аку вали додар валиҷон додар ама мехелай намедонам барои чӣ ва ё ба зангулаш мешаванд ё отписатсия мекунанд, иши худшон медонанд худо. Ама мехелай чум намедонам аку оли мо суркадестем ва ём грехтестем. баъди ташкили видео тамошо мекунем. баъди ташкили видеои ҳаматона дуромада тамошо мекунем дӯстони азиз. Апай манижа охи шумо нигоҳ накунед, ман изо мекашам хӯрданда. Майлаш ина ман рафтам хӯрдан бигиред шумо. вали ҷониё ман куки мада мешавам, марам дар ҷавобаш мешавам. ай уша хола мегум мега нагу, иша амакӣ мегум мега нагу, ба чӣ бугумтон номошона бигӣ. холаи админка силкаи мара закрепит ку то ташкили тамом шудан. На силкаи шуморо закрепит кардагӣ будам ку видеоклип про ҳамин одамое ки дар инҷо буданд ҳамаш обуна шидан шумо да майлаш ма туғои бугу йигет ина валиҷон мега мара туғои бугу апа ака меги додарам, апа ака меги додарам, тамом дига ҳеҷ нагӯ. валиҷон ина фаративи да ина ма закрепит кардагим дуро ҳамида обунаша дода ҳами канали баччамай я дастгирӣ кунедча. инҷа тағоиҳо бисёр шуд. ина расула тағои бугу, ина валира тағои бугу, валиҷона тағои бугу, расули тағои дигаримай. ина тағоиҳот бисёр шудиги хай холаот кам шава ҳеҷ ина мара хола бугу, хай хола як шава ҳеҷ гап надорад. видеоклип шидум тона шуморам шавед мега дута тағои доштӣ дар эфир, дута тағои доштӣ. бо я бори дигам тагакӣ кунед холая майлаш ина я бори дигам закрепит мекунам та марҳамат дуромадаира дастгирӣ кунед, касе обуна нест обуна шава. ҳоли бо мома мековам, акаву додар мековам. ҳами кофта бугард то 1000 шидӣ ҳам мара хола, амакӣ, ама туғои ҳарчи бугу бугард ба 1000 шидӣ ба бугу ҳама кидат. яку махали амакӣ хола бугу ба кидат камарох. расул додар мега йигине ма холаи бисёр ҷамъ мекунам. майлаш охи ҷамъ ку, бисёр ҷамъ ку. расул додар мега йигит эҳа хешу таборо айно сар карди ёфтанша. расулҳо тағои валиҷон жду ина валиҷон солаи ҷураев шавҳари май марҳамат дуромада дастгирӣ кунед. ина валирам ҳеч намонда 3 одам подписатсия кунда 1000 мерасона. ай барои аллоҳ дӯстдорум беҳтарин ҳами хелко беҳтарин кора мекунӣ, хеле ки кунӣ йигит. ман ёдум биромада як чақчақ када истодам, салатҳоро навардам. Куба намегед салат биёр. маквай дастҳои гап задан ёдум биромада салат. ина якдигармона дастгирӣ кунем ки
1000 باشیم. ما هم حال 1000 دو ما رو خیلی پیاده باید بدویم. دوستای عزیز، ما سالاد یادم برآمده، همه برآمده، ما سالاد نگرفتم، یادم برآمده. بخشش نوزی سالاتامو میگیرم یا جایا مالش خواهر جان خوش آمدی. خوش آمدی. شما در پناه الله باشید. رحمت که اومده ما رو دستگیری کردی، ای اول و آخر ایستادی. رحمت با تو بخوبی. نه جیرغوز وعده کرده بودم، یادم برآمده دوستای عزیز. جیرغوزمون تر کرده میخوریم. بعد حالا اینا کچپم در کاسچه بگیرم. رحمت برای دستگیریاتون دوستان عزیز. محمد رحیم میگه 998 بیاید یه دستگیری کنیم، هیچیش نمونده. بگی خیلی کلوچو اتویورکا هاتا برای کار کرمید که اپا ایسر زکریپید که ما удалید کردم نفهمیده. من دبرو شدم 1000 میشه و بو میگذاریم. میگید خیلی الان دربان تون باشد کالا هم حتی تقالی هم با وقت شوم میبیون نسید. عمره دستگیری کنید ولی جان عمره ولی جانی عمره دستگیری کنید. ولی جان 999 شده میگه شوهری ما شما را زکریپید کنم. یه بار دیگه سیلکتون مونه زکریپید میکنم. آزی من افیر نصیب باشم میکشم. سلاتا رو بگیرم نصیب باشه افیرم میکشم دوستای عزیز. خیلی جمع کودکم دخترم است تیار کرده استیم. مرحمت یکون سوالاتون باشه سوال بتیم در شما اینجا کتشون صحبت میکنم. نه صبر یا الله. مرحمت کرده دستگیر اینا دوستای عزیز. مرحمت کرده تر کرده جرجر میکنیم میخریم. مادر پامیدور سالیانی مونم بگیریم. بسیار آدما دوست میدارن. نه عالم بافته ها بودرو اینا ولی جانی عمر ده بشود اوای 1000 بشود. یک کامنتاری مونه میشه شما ده همین کسی ده بشود کامنتاری مونه تدپیسات سکر مهمونی نو بنویسید پروسته برای که نو معروف وای با پیشرفتگی وای چند کانال داره میگه که نگید آبونه شدیم تام باشه که перевод میکرده با یوتیوب و آدم را دلیل میکرده. من خیلی میگم ویدیو شدم تا انترم بشه گنی ادپیسات کنم می بیاد به فکرم بر چوجه ها را کرمید که مایلش از این چوجه را کرمید میکنیم. رحمت دوستای عزیز ما را دستگیری صبر الله ویدیو کلیپ رحمت 857 شدم.
валиҷон Умар силка мондан марҳамат бишед 1000 бишава. ҳоҷи Мустафо Қосим меҳмони нави шумо беҳтарин раҳмат. Ина кулушта будем. Ма ина салонирам гирифтум дӯстои азиз. Мо дастархон тайёр кардастем. Закрепит кунем. охи закрепит карданда шумо силкара монед гуфтум ку наметонам дига, ман наметонам гирифта. Не ки мо ози эфира мекушум. ҳами одамое ки ҳами ҷан ҳамаш шумода чӣ шидан худат силка бумон, ай поён бумон. Чӣ мекунем? Ман насиб боша ози силка чира мекушум. Киштаниюм. Хай чақчақ кунем буде, чақчақ мекунем. марҳамат якдигарта дастгирӣ кунед дӯстони азиз. силкаҳои болоро удалит кунед. Касе рафтагия ма кулучаша бигирам ай боло. ба фикрам у одамои рафтагиро дига ма дида натонисам. видеоклип Муродило созӣ мега. Насиб иншоалло ҳозир меша меҳмон. Хай як бори дига муборак шава. 1000 шиди 59 лайк дар ҳиҷоб шери нав ба пеш. Аммо ҳиҷоба ман диду. Аммо ки мондагай вай видеои беҳтарин дора. Касе подписатсия мекуна пушаймон намешава. Не ки ма гирехтам эфира кушен. Майлаш ҳозир мекушум. силкаҳои болотона удалит кунед дӯстои азиз. ина олами бофтаҳо мега 1000 ман будам. Шумоам бишед. Валиҷони Умар. биги кулучота катият виёркуҳот бира ака иштиҳои том шумода. раҳмат. хуш омадед дӯстои азиз. аялавай ҳама дамиҷа будагиҳо хай бигирам кулучотона ки болоро гирифта наметонам сераоно. добрий ден. хуш омадӣ хоҳар. ма шуморо надидам. апаҷон дар паноҳи худо бошед. удалит. Муродило удалит. олами бофтаорам додарҷон ай ҳамаро мегирам. зиқ нашавед. бо омадед бо метем. тамом идафа мара хоби шабтонда мебинед. дига эфиртон намебиём. хай додарҷон
силкамон мега видеоклип Муродило додарҷон. дафъи дига биё бо клуч метемта бехафагӣ. Ҳама ҷо мехели мери дуюмбора мери клуч надорӣ. Ишта зиғ наша. Омади бо метемта. Бо буромада дизлайк та намонӣ. Маам рафтум. Биги силки марамо, биги клучи марамохой. майлаш хай дӯстони азиз дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳдоратон. раҳмат ки моро дастгирӣ кардед. дар паноҳи аллоҳ бошед. монда наметонам мегӯяд ҳоҷи Мустафо Қосим. ҳамон чишон як комментарий монед медурӯя мешатона. ваалайкум басалом валӣ неким дер кадӣ. хушомадӣ неким дер кадӣ. хай раҳмат барои дизлайкам Муродило. ҳамин хеле дастгирӣ кунӣ майлаш охи ҳеҷ гап не. ягон фоида бошата майлаш. марҳамат. майлаш хай дӯстои азиз.